саволи навбатии ман дар бораи визаҳои J1 ва J2 аст. Чаро work and travel дар Тоҷикистон дигар вуҷуд надорад? Ду-се тоҷикон ин визаро то ҳозир мегиранд, аммо аз дигар шаҳрҳо, хусусан ба одамое ки мисол тоҷиконе ки дар Федератсияи Россия ҳастанд, шаҳрванди ҳамон мумкин Россия бошанд, оё шаҳрванда набошанд, студенти донишҷӯи ягон университет бошанд ва онҳо то ҳозир метавонанд бо J1 биёянд. Рост? Дуруст аст? Бале. Дар бораи ҳамин камтар маълумот медодед? Ташаккур. J1 ин яке аз категорияҳои раводиде ки барои таҷрибаомӯзӣ ташкил шуда истодааст. Таҷрибаомӯзӣ аз инҷо мисол ин J умуман барномаи Департаменти Иёлоти Амрико мисол зиёдтар дида мешавад. Агар мисол дониста бошед барномаҳои Flex, UGrad, Fulbright, Humphrey, мисол IVLP чанд барномаҳо шумо метавонед вақте ки ҳамин барномаҳо ба муроҷиат мекунед ва бурд менамоед, ғолиб мебиёед, ба ҳамин раводид ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд. Яъне мақсади асосии ин раводид ин cultural exchange, яъне таҷрибаомӯзӣ ё як мисол барои фарҳанги мисол худро дигаргун кардан, яъне бо ҳамин мақсад ҳамин раводид яъне ташкил шудагӣ дар ҳамин барномаҳо чанд бор шохаҳош аст. Мисол яке аз шохаҳои J1 ин work and travel аст. Work and travel дар Тоҷикистон агар хато накунам соли 2011 буд, 2010 буд маҳкам шуд. 2011 ман омадам бо J1, ман худам омадам бо J1, 2012 маҳкам шуд. ҳамун солҳо маҳкам шуд. То ҳавай вақт чанд ташкилотҳо буданд ки дар Тоҷикистон бо барои ҳамин work and travel, яъне мақсади work and travel яъне you work and travel, яъне travel яъне сайру гашт кардан, мисол Амрикоро шинохтан, дидан ва ҳамчун дар корҳое ки мисол short term ҳастанд, асосан 3 моҳ то 4 моҳа дар бар мегирад, дар ҳамун ҷойҳо кор кардан ҳам таҷриба омӯхтананд. бисёри нафароне ки аз Тоҷикистон омада буданд ман медонам дар ҳар ширкатҳо ё ки ягон развлекательни центрҳо ё мисол ягон amusement park, ягон паркҳое ки мисол оби дар Disneyland ё ки дар ягон гостиницаҳо, дар ҳар намуди соҳаҳо кор мекарданд. Яке аз ҳамаҳо албатта ман ин бассейн ба вай буд, бодигард яъне лайфгард барои спасател шуда кор мекарданд. То ҳол аз чанд дигар давлатҳо мебинам ки дар Амрико ҳамин хел одамо ҳастанд, Украина, Беларусия, Россия, дигар давлатҳо мебиёянд. Акнун дар Тоҷикистон чаро вай маҳкам шуд, рости гап намедонам. Ман акун аз он таҷрибае ки дорам, яъне аз чанд ҷоҳое ки шунида будам, қоидаи қонунро вайрон карданд. Яъне нафароне ки мисол ҳар як давлат статистикаи худро дорад. Шояд нафароне ки аз Тоҷикистон сафар карданд, зиёдтишон дар Амрико монданд ва ҳамин чиз як сабаб шуд ки барномаро дар Тоҷикистон маҳкам кунанд. Сабаби официалиш нест. акнун зиёда қариб аз 8-9 сол мешавад, ман дар хотирам нест, лекин медонам ки ҳамин яке аз сабабҳои асосиш ин violation, яъне бисёри нафарҳо дар мисол Амрико монданд ё баргаштанд ва яке аз қоидаҳои асосии барномаи J, яъне раводиди J1 ин 2-year home residency ҳаст. яъне 2-year home residency ин ҳамин ки баъди тамом кардани ҳамин барнома, яъне аллакай ту имконият доштӣ ки Амрикоро бинӣ, як таҷрибаро омӯзӣ, баргардӣ бар Тоҷикистон ё давлате ки ту аз ҷо мисол ҳуҷҷатгузорӣ карда истодӣ ва дар ҳамун ҷо яъне ҳам таҷрибаи омӯхтагитро дар ҳамун ҷо як ҷорӣ кунӣ ё як бо дигарҳо ҳамун таҷрибаро яъне exchange of experience, яъне як касба гуфтатӣ як кунӣ. Аз ҳамин сабаб бисёри нафарҳо ҳамин чизро violate карда бо
баргаштан бо дигар раводидҳо ба Амрико ё ки нарафтан умуман Тоҷикистон. Барномаи Work and Travel дар Тоҷикистон нахам шудагӣ, лекин чӣ хеле ки шумо гуфтед дар дигар давлатҳо гражданони мисол Тоҷикистон, мисол фарз кардем Русия, Қазоқистон, дигар давлатҳо ҳастанд ва ҳо метавонанд ин барнома ба иштирок кунанд. Барои вай мақсади ваи асосӣ, яъне якиш аз шартҳо ту бояд донишҷӯ бошӣ. курси 1, 2 ё 3 бошӣ ва ҳар сол ҳаминам дигаргун шуда истодааст. яъне агар ки фарз кардем шумо дар Турсия таҳсил карда истода бошед, курси 1, 2 ё 3 бошед, шумо метавонед дар ҳамун худи Турсия ташкилотҳое ки sending organizations мегӯянд, яъне ташкилотҳое ки аз инҷо равон мекунанд. Баъд ташкилотҳое ки дар Амрико ҳастанд host organizations мегӯянд, яъне оё ки қабул мекунанд, ташкилотҳои қабулкунандаву ташкилотҳое ки яъне равон кунанда ҳастанд. яке аз якум вайҳо қадамҳо ин ёфтани ҳамун ташкилоте ки таҷриба дорад дар мисол ҳамун Турсия ва ҳамунро бо ҳамҳо маслиҳат гирифта ҳуҷҷатгузорӣ кардан. шумо метавонед баъзан нафарҳо яъне примой мекунанд худашон, агар вай ёванд ҷои кор ёванд, яъне ҳамун таҷрибаомӯзӣ ё ҷои корро ёрованд, аз ҳамунҷо карда метавонанд. Лекин бисёри нафарҳо бар ҳамин агентстваҳо ё ки ягон ҳамин ташкилотҳо организатсияҳо муроҷиат карда ҳамун приглашенияро, яъне вайро инро осонтар аст агар онҳо ба агентс доранд, нахубтар астанд барое ки ҷои кор ёфта метиҳанд. Барое ки ва ё ҷои кор ёфта метиҳанд ё мисол аллакай чанд ҷои кор кати ва ё мумкин аллакай робита дошта бошанд, яъне медонанд ки ҳамун ҷои кор ҳам безопасне ҳаст ё як дигар нафарҳо аллакай рафта дидагӣ. Ба фикрам имтош беҳтар, барое ки кадом шаҳрҳо мисол тоҷиконе ки дар кадом шаҳрҳо ҳозир ҳастанд метавонанд ба ин программа гуфти гапҳо ки анкета пур кунанд ва биёянд. Ба фикри ман Турсия, Қазоқистон, Россия, Федератсияи Россия, боз кадом шаҳр? Қариб ҳамаи шаҳрҳо. Ба фикрам бисёри давлатҳо шумо метавонед, яъне гражданини Тоҷикистон бошед, ҳам фарқаш не, шарти асосӣ шумо бояд дар ҳамун донишгоҳи ки аз кадом давлат шумо ҳуҷҷатгузорӣ карда истодед, дар ҳамунҷо донишҷӯ бошед. Яъне барнома барои донишҷӯён, яъне курсҳои 1, 2, 3 ва вақте ки шумо аз ҳамун давлатҳо мисол муроҷиат мекунед, вақти муроҷиат карданатон бо бисёре чӣ маълум мешавад. ҳозир бо пандемия албатта travel ban аст, яъне аз чанд давлатҳо сафар кардан мумкин не ба Амрико, яъне ин travel ban ҳам ҳамин барномаро ҳам ба як пауза мондагӣ, лекин баъди соли нав аллакай бо ҳамин чизо давом медиҳад, баъзан бо ваи формати гибрид ташкил кардагӣ, яъне шумо агар хоҳед ҳамин барномаро аллакай сар мекунед, яъне таҷрибаомӯзӣ бошад, агар мисол ташкилотро ёфтед, ҳамун ташкилоте ки дар Амрико шумо бо кордиҳанда ҳаст, вай ташкилот шуморо аллакай интервю мекунад, ҳуҷҷатотонро месупуред, агар қабул кунад, шумо виртуалӣ, яъне бигзор дар Тоҷикистон бошед ё Россия бошед, метавонед сар кунед ва вақте ки пандемияю манин ваҳо аз байн меранд, ограниченияҳо аз байн мерам, шумо метавонед ки баъд ҳамун ташкилот барафта face to face, яъне бо як воситаи чӣ мегӯянд ваочи, яъне якум қисмаш вай буд, виртуални буд, скайп катимӣ ё зум катимӣ, чӣ кати коратона таҷрибаомӯзитона сар кардед, леки пандемия ки аз байн рафт, шумо баъд ҳамун travel ban ограниченияҳо ки аз байн рафт, шумо аллакай метавонед рафта ҳамун ташкилотро бо давом диҳед. ҳозираш ба ҳама хел формат кати чанд ташкилотҳое ки дар Амрико бо барномаи J кор мекунанд, ҳамин тавр ба барномаро табдил додагӣ. Лекин албатта мақсади асосии ин барнома ин дидани традитсияву мисол ваи чӣ мегӯяд климати бизнесу таҷрибаомӯзию ҳамин чизоя ҳам скайп кати ё зум кати дидан на он қадар дарк мекунед. Ту бояд бизнес этикаи мисол корӣ, этикаи мисол соҳибкорӣ ё ҳамашо дар ҳамин ҷо дида таҷриба гирӣ.
барои ҳамин бисёри нафарҳо ин барномаҳо ҳозир ҳуҷҷатгузорӣ накардиянд. Лекин ҳуҷҷатгузоришонро бояд сар кунанд, бинанд ташкилотҳоро, аллакай як рӯйхатшонро тайёр кунанд ва вақте ки ин ограниченияҳо аз байн рафт, ҳуҷҷатгузорӣ кунанд. ҳазор раҳмат.